соли таҳсили 2023-2024 зиёд аз 16 000 нафар донишҷӯ аз рӯи равияи омӯзгорӣ донишгоҳу донишкадаҳоро хатм мекунанд, ки аз онҳо 5418 нафар аз ҳисоби буҷети давлатӣ таҳсил менамоянд. дар ин хусус зимни нишасти матбуотӣ вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба хабарнигорон иттилоъ дод. гуфта шуд, ки таъмини муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ бо кадрҳои омӯзгорӣ яке аз масъалаҳои муҳим дар соҳаи маориф боқӣ монда, дар нимсолаи аввали соли 2024 норасоии 2670 нафар омӯзгор ба қайд гирифта шудааст. тавре масъулин гуфтанд, тибқи дархости раёсату шӯъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ эҳтиёҷот ба кадрҳои омӯзгорӣ 4301 нафарро ташкил медиҳад, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 46 нафар кам мебошад. пайгирии иҷрои барномаи таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо кабинетҳои фаннӣ, озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ барои солҳои 2021-2025 нишон дод, ки аз 2214 кабинети фаннӣ ва озмоишгоҳҳои ба нақша гирифташуда 1851 тои он то кунун ташкил шудааст, ки 83.6%-ро ташкил медиҳад. вобаста ба натиҷагирии давраи ҷумҳуриявии олимпиадаҳои фаннии хонандагони синфҳои 5-11 муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурӣ дар соли 2024 таъкид шуд, ки аз 5340 нафар иштирокчӣ, 2104 нафар хонанда сазовари ҷойҳои ифтихорӣ, 109 медали тилло, 344 медали нуқра ва 1651 медали биринҷӣ гардида, аз ҷиҳати сифатнокӣ 39.7%-ро ташкил медиҳад. муҳаммад иқболи абдулмаҷид, асадуллои қурбон, душанбе, хабар.